салом дӯстон, мо ду хабари хуш дорем. Имшаб Лигаи Чемпионҳо аз пагоҳанд. 4 даста барои ҷоми гӯшлақа мубориза мебаранд. Дар бозии нимфиналӣ ҷуфти рақибон ба тавре ҳаст ки мо метавонем дар охирам финали сирф англисиро бубинем ва ҳам испанӣ. бовар кунед дӯстони азиз, Виларреал дар ин марҳила тасодуфӣ нест. Дар ҷуфти дигар ҳам дастаи Реал метавонад рақибро ҷазо диҳад. Аниқтараш Ҳоҷи Бензема қодир аст як худаш кори хирсро тамом кунад. Хулоса бозиҳои хеле ҷолиб моро интизор ва пеш аз ин як бори дигар пурсиданиам ки чӣ гуна финал ба дили шумо наздиктар аст. Чӣ хеле ки ҳамагон пешгӯӣ мекунам финали англисӣ ё испанӣ ва ё ки омехта. Андешаҳои худро дар комментария нависед. имконияти дастҳоро богузорӣ кунед ва аввалтар аз ҳама ба канал подписатсия кунед ки ҳолоам бисёриҳо тамошо карда мегузаранд, аммо хушашон намеоянд барои зер кардан ба зангула. Акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем моро дар Лигаи Чемпионҳо нимфинал интизор аст. Манчестер Сити дар майдони худ Реал Мадридро пешвоз мегирад. Моро рақобати беҳтарин интизор аст ва аммо саволи асосӣ инҷост ки Бензема голзании худро идома медиҳад ё ин ки не. Дар дигар ҷуфти англо-испанӣ Ливерпул бо Виларреал вомехӯранд. Дастаи Юрген Клоп фаворити ин ҷуфт мебошад. Оё шогирдони Унай Эмери метавонанд боз дӯстдорони футболро дар ҳайрат гузорад? Тамошои бозиро бо 1х ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз номи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Баъд аз гузариши Ҷанлуиҷи Донарума ба дастаи ПСЖ, мавқеи Кейлер Навас дар он ҷо танг шуд. Ӯ вақти ками бозиро пайдо мекунад. Чунин ҳолат дарозабони мазкурро ором гузошта наметавонад. Тибқи маълумотҳо Алаке Барро барояти дастаи шаҳри Париж гуфтааст ки агар кор ҳамин тавр ҷараён гирад, беҳтараш ӯро ба фурӯш гузоранд. ПСЖ атрофи ин масъала хомӯширо ихтиёр карда то ҳол ҳеҷ шарҳе надодааст. Ҳамчунин ягон намояндаи ПСЖ ба Кейлер Навас атрофи тамдиди қарордодаш муроҷиат накардааст. муҳлати шаҳрномаи дарозабон бо ПСЖ тобистони соли 2024 ба анҷом мерасад. Рӯз то рӯз нархи Навас арзон шудан мегирад. Дар ҳамин шаб рӯз арзиши Кейлер ба 10-15 миллион евро баробар аст. Талабгори асосии ӯ дастаи Ньюкасл аз кишвари Англия ба ҳисоб меравад. гуфта мешавад ки англисиҳо тобистони соли ҷорӣ ба ПСЖ муроҷиат хоҳанд кард. Ньюкасл омода аст ки барои ҷалби дарозабон то 15 миллион евро сарф намояд. ҳамчунин аз дигарон дида маҳз ҳамин дастаи кишвари Англия метавонад маоши хубро пешниҳод кунад. То ин дам Кейлер Навас дар Премер-лигаи Англия таҷрибаи бозӣ надошт. дар яке аз мусоҳибаҳои охир Навасро атрофи Премер-лигаи Англия пурсон шуданд ки ӯ дар ҷавоб чунин гуфтааст: ба ман шаклу шебаи бозиҳои чемпионати Англия ва суръати он хеле писанд аст. агар бароям чунин имконият даст бидиҳад, ҳатман онро истифода хоҳам кард. аз ин бармеояд ки Навасро аз мавсими навбатӣ метавонем дар майдонҳои сабзи Англия бубинем. Жозе Маурино дар дастаи Рома ҳамлагари бисёр хуберо ба оламиён нишон дод. Теми Абраҳамро қабл аз Рома ҳам мешинохтанд, аммо ба доираи сершумори мухлисон ҳамлагари ҷавони англиз маҳз дар Олимпико маълум шуд. ин аввалин мавсими Теми дар Серия А-и Италия дар ҳайати дастаи Рома мебошад, аммо новобаста аз ин дастаҳои топ аллакай ба шикори ӯ баромаданд. Чандин клуб ба Рома бо дархости трансфер баромаданд то ин бозингарро ба сафи худ ҷалб намоянд. аз ҷумла аз худи чемпионати Англия чандин даста ба ҳуҷумкунанда ҷавон мароғ зоҳир карданд. ҳатто дастаи собиқи ӯ Челси ҳам аз Лукаку ноумед шуда дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав мебошад. аз ҳама фаъол дар ҷалби Абраҳам дастаи дигари шаҳри Лондон Арсенал аст. канониҳо вақтҳои охир фаъолона ба чортараф назар андохта ҳуҷумкунандаи бо маҳорат ва ҷавонро ҷустуҷӯ доранд. Рома бо Абраҳам то соли 2026 шартнома бастааст. ин маънои онро дорад ки барои фурӯхтанаш дастаи пойтахти Италия маблағи хубро ба даст хоҳад овард. айни ҳол арзиши ӯ беш аз 45 миллион евро арзёбӣ мегардад. тибқи маълумотҳои охир ин трансферро сармураббии дастаи Арсенал Микел Артета шахсан худаш хоҳад. ӯ аз тамошои чанд бозии Абраҳам ангушти ҳайрат газида ишора кардааст ки ба ман ҳамин бачаро ҳатман биёред. Деклан Райс барои дастаҳои бузурги Англия айни ҳол мисли асал аст. ҳама ӯро мехоҳанд. агар пештар танҳо дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Челси барои нимувватгари ҷавон мубориза мебурданд, акнун як наҳанги дигар бо онҳо ҳамроҳ мешавад. ин Манчестер Сити мебошад. Пеп Гвардиола шахсан бо ду даст боло тарафдори ин трансфер аст. роҳбарияти Манчестер Сити чунин интихоби сармураббиро эҳтиром карда ба ӯ ваъда доданд ки барои ҷалби Райс ҳар кори аз дасташон меомадаро иҷро хоҳанд кард. тобистони соли ҷорӣ аз Сити Фернандино меравад.
дар симои Деклан Райс нафаре дида мешавад ки бояд солҳои тӯлонӣ мавқеи ӯро пур кунад. Шаҳриё аллакай ба Вестхэм барои ҷалби Райс пешниҳоди якуми худро фиристоданд. Муҳлати қарордоди нимҳувватгари 23 сола бо дастаи Вестхэм тобистони соли 2024 ба анҷом мерасад. гуфта мешавад ки Деклан се кӯшиши тамдиди шаҳрномаро ки аз ҷониби Вестхэм ба ӯ пешниҳод шудааст даст кашид. худи ӯ мехоҳад дар сафи Челси бозӣ кунад. мағзи масъала инҷост ки ӯ дастпарвари академияи футболи ин клуб мебошад ва барои ҳаминам нисбати ашрофзодаҳо муносибаташ дигар аст. вале мутаассифона барои ӯ ва барои Челси дастаи кабуди Лондон айни ҳол имконияти анҷом додани ин трансферро надорад. дар баробари ин дастаи кунунии Райс Вестхэм ӯро ба ягон ҷо ҷавоб доданӣ нест. муҳим нест ки ӯ шаҳрномаашро тамдид мекунад ё ин ки на. лондониҳо мақсад гузоштаанд ки Райсро дар сафи худ нигоҳ доранд. Лео Месси ҳам дар куҷо гол заданашро медонад. бозӣ бар муқобили дастаи Ланс шояд яке аз он рақобатҳое шавад ки то дергоҳ дар хотири Лионел нақш мебандад. маҳз дар ҳамин дидор Месси яке аз голҳои зеботаринро ба самар расонд. ӯ берун аз ҷаримагӯҳ дарвозаро нишон гирифта ба мақсади худ расид. имсол дар ПСЖ Месси ба ҳамаи стунҳо ва тирҳои дарвоза зарба зад. билохир ба дохили дарвозаам тӯбро ворид кард. ҳарчанд бозӣ бо натиҷаи мусовии 1-1 ба поён расида бошадам, ҳеҷ кас дар бораи мусовӣ ҳарф намезанад. гап сари он аст ки ПСЖ аллакай қаҳрамон аст ва Месси дар бозие гол зад ки парижиёро расман чемпиони Фаронса кард. аммо гап сари ин бозӣ намеравад, ҳарчанд дар он ҳам бозингари аргентинӣ аз ҳама баҳои баланд гирифта бошад. мағзи масъала тамоми рафти мавсим аст. чандин маротиба мухлисони ПСЖ футболбози аргентиниро бо ҳуштакашиҳои норозиёнаи худ пешвоз мегирифтанд. ин корҳои мухлисони дастаи шаҳри Париж баъд аз рақобат бар зидди дастаи Реал дар Лигаи Чемпионҳо авҷ гирифтанд. сармураббии ПСЖ Маурисио Почеттино ҳам атрофи ин ибрози андеша кард. ин боварнокарданист. чунин ҳолатҳоро қабул кардан хеле мушкил аст. бо дар назардошти бузургии Месси чунин корҳо бояд нисбати ӯ раво дониста нашаванд, гуфт Почеттино. Месси ҳамин рафтори мухлисони ПСЖро фаромӯш нахоҳад кард. ӯ ба чунин реаксияи тарафдорон омода нест. доми солҳои тӯлонӣ ӯро мисли гули сари сабад нигоҳ медоштанд. табиист ки Мессиро боз ба тарафи Барселона мекашад. дар ин бора хабарҳо зиёд ҳастанд. гӯё Лео аллакай розигии худро барои баргаштан ба сафи Каталониё додааст. ӯ мехоҳад карьераашро маҳз дар Барселона ба анҷом расонад. аз норозигиҳои мухлисони ПСЖ Месси худро дар ин даста нороҳат эҳсос карда ба қарори тарки даста омода аст. барои рафтани ба чемпионатҳои мисли MLS ва Қатару Чин ҳоло хеле барвақт аст. аз ин рӯ Месси дар андешаи бозгашт ба Барселона шудааст. бигзор чунин муносибатро мухлисони ПСЖ нисбати дигарон кунанд. Месси ба ишқу муҳаббат ва оғӯши гарм одат кардааст. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.